بزرگان علم و خرد به آن اشاره میکنند که بزرگترین داور زندگی وقت است و خوشا به حال آن نفری که هر دقیقه وقت را با ثمر استفاده میبرد و آن را صرف دانش اندوزی میکند. درود، وقت بخیر به جمع شما دوستداران شو برنامه های ذهنی، خاصتا آنهایی که هر هفته نشرهای نو به نوع برنامه اینتלקتوالی میزان خرد را در تلویزیون دوست داشتنی سینما پیگیری مینماید. یادآور میشیم دوستان عزتمند، این برنامه با مقصد ارزش‌گذاری به تاریخ و فرهنگ زبان دولتی، اینچنین جهت بلند برداشتن معرفت ذهنی، تحکیم حس خودآگاهی جوانان منظور یک و یک شما میگردد. باید یادآور شویم دوستان عزتمند، چون همیشه میدان شو برنامه ذهنی میزان خرد جای به هم آمدن بهترین جوانان و خواهشمندان است. انیخترش آنهایی است که در دل خواهش سنجیدن و درک دادن از دانش و مهارت خویش را دارند. و امروز به برنامه ما آمدن یک گروه جوانان فعال خواهشمندان از دانشگاه و دانشکده های مختلف کشور. قبلا حضور همه شما را به شو برنامه ذهنی میزان خرد خیر مقدم میگوییم. خوش آمدید و بیاید اکنون چون عنعنه این برنامه در آغاز یک معرفی کوتاه میکنیم و پسون ما دور اول شو برنامه ذهنی میزان خرد رو برای انتخاب 3 اشتراکدار آغاز میکنیم. مرحمت، کی دسته امروزه رو برای ما معرفی میکند؟ سلام خود را به تمام بینندگان تلویزیون سینما و مخصوصا به دوستداران و هواداران برنامه ذهنی میزان خرد میرسونیم. ما امروز یک گروه دانشجویان از دانشگاه‌های گوناگون جمهوری اینجا آمدیم تا یک بازی جالب را پیشکش نماییم. بله، انیخترش امروز جوانان از کدام دانشگاه و دانشکده ها اشتراک می‌ورزند؟ از دانشگاه آموزگاری، از دانشگاه ملی، از دانشگاه اگراری و دانشگاه تربیت جسمانی. فکر میکنم در حلقه اینقدر دانشجویانی که واقعا هم با خواهش و ذوق آمدن، یک بازی خیلی جالب منظور بیننده ها میگردد و مهمتر از همه رقابت دانشگاه ها نیز اکنون در اینجا تا یک اندازه به نظر میرسد. یعنی شما کوشش میکنید که واقعا یک بازی خوب و جالب نشان بدهید و معرفیگری مؤسسه عالی خودتان باشید. از چگونه جریان گرفتن برنامه آگاه هستید، یعنی میدونید که برنامه میزان خرد چگونه شکل دارد، چطور در اینجا سوال ها پیشنهاد میگردد. یعنی در صورت پاسخ ندادن نفرانی که تلاش نمیکنند از برنامه اختصار میگردند. با همین خاطر فکر میکنم که شما تلاش میکنید تا در این میدان باقی بمانید. آمدن به زینه های گوناگون برنامه میزان خرد بیش از پیش برای شما امکانیت میدهد تا دانش و مهارت خویش را نشان بدهید و در نهایت جام برنامه میزان خرد را در موسم نوین به دست بیارید. برای همتون برای موفقیت. همینطور بیننده های عزیز، دور اول شو برنامه ذهنی میزان خرد را برای انتخاب 3 اشتراکدار آغاز میکنیم. و یادآور میشیم که در دور اول ما 7 سوال پیشنهاد میکنیم و از میان 7 اشتراکدار تنها 3 نفر رو انتخاب میکنیم. به همین خاطر شما با دقت باشید. سوال اول چنین است: نصرت دهنده یاری دهنده مددگار کلمه از 6 حرف عبارت است. نام شاعر مورخ و صوفی تاجیک که با لقب پیر هرات معروف است. نسب شاعر و درامانویس معاصر تاجیک، او مؤلف داستان‌های گلشن، آفتاب در راه، دور از شهر، حیات و عشق، اجاره‌نشین و غیره می باشد. همه درامهایش در تئاتر دولتی اکادمی درامای تاجیک به نام ابوالقاسم لاهوتی، تئاتر موسیقی مضحکوی به نام کمال خوجندی، تئاترهای خاروق، کلاب، قرغانتپه و ناحیه‌های تاجیکستان روی صحنه آمدند. پیسه امتحان یکی از اثرهای درازعمرترین، معمولترین، مشهورترین و سرتماشابین او به حساب می رود. نصرت دهنده یاری دهنده مددگار را ما چی بگوییم؟ شاعر مورخ صوفی تاجیک که با لقب پیر هرات معروف است. کلمه گفتیم از 6 حرف عبارت است. انصاری و ما با افتخارشان کف میکنیم. بله، واقعا هم پیر هرات عبدالله انصاری و نسب شاعر و درامانویس مشهور ما یعنی فیض الله انصاری بود که ما اینجا بالاتر ذکرشان کردیم.
саволи навбатӣ. заниш, зарба, осеб калима аз 4 ҳарф иборат аст. сика задан, навохтан, навозиш, амали арифметикӣ. номи амали сеюми ҳисоб. зарб ҷавоб. зарб, яъне сика заданро зарб мегӯянд? бале ба назари ман. яъне ки зарб зада шуд, сика. навохтанро низ зарб мегӯянд. ман онам ки дар шеваи таъну зарб ба рустам биомӯзам одоби ҳарб. мо ба ифтихорашон каф мекӯбем. мехӯянам, ин калимаи зарб буд. саволи навбатӣ. гиёҳест хушбӯй ки дар табобат истифода баранд. калима аз 5 ҳарф иборат аст. маҷозан пулдор, давлатманд, номи яке аз сарватмандони хасис ки бо тамоми сарваташ ба замин фурӯ рафтааст. қорун ҳалок шуд ки 40 хона ганҷ дошт. нӯширвон намурд ки номи накӯ гузошт. мо ба ифтихорашон каф мекунем. дар ҳақиқат ин калимаи қорун буд. саволи навбатӣ. дақиқ будан ани қисса ҳеҳи калима аз 6 ҳарф иборат аст. аз шоирони бузурги форс-тоҷӣ ки дар асри 10 ба сар бурдааст. шоири ватанхоҳ, донанда ва дӯстдори анъанаҳои миллӣ ва достонҳои қаҳрамонии халқии худ буд. аз ҳамин сабаб нӯҳ бини мансури сомонӣ соли 976 ба назм даровардани қиссаи шоҳномаи равонаро ба вай фармуд ва ӯ ин вазифаро ба ҷону дил қабул кардааст. дақиқӣ яъне саҳеҳӣ, аниқиро дақиқ мегӯям. боз ҳар наботе кас сари гӯри дақиқӣ бардамад. гар бипурсӣ зофарини ту сухан ронад ҳазор. мо ба ифтихорашон каф мекунем. саволи дигар пешниҳод мегардад. физик, риёзидон ва табиатшиноси маъруфи фаронсавӣ, падари электродинамикаи классикӣ. калима аз 5 ҳарф иборат аст. ӯ ба физика мафҳумҳои шиддат, ҷараёнро ворид намуд ва аввалин шуда назарияеро офарид ки муносибати байни ҳодисаҳои электрикӣ ва магнитиро ифода менамуд. физики маъруфи дигар ҷеймс максвелл ӯро ньютони барқ ном мебарад. бубинед, ӯ ба физика мафҳумҳои шиддат ва ҷараёнро ворид намуд. яъне вақте шумо ҷараёни барқро мехоҳед бифаҳмед, ампер охир. ба ифтихорашон каф мекунем. бале, калимаи ампер буд. иҳота, печонда гирифтани гирди чизе. калима аз 8 ҳарф иборат аст. номи филми коргардон Марат Орипов ки соли 1977 рӯи навор омадааст. вақте як лашкар ё як сарзамине ба дигар кишвар ҳамла меорад ва тамоми лашкари ӯ гирди қалъа бошад ё гирди ҳамон сарзаминро иҳота мекунад. муҳосира охир. ба ифтихорашон каф мекунем. бале, калимаи муҳосира буд. саволи навбатӣ пешниҳод мегардад. нависандаи америкоӣ, рӯзноманигор, филмноманавис, барандаи ҷоизаи Нобел дар бахши адабиёт соли 1954. калима аз 9 ва 10 ҳарф иборат аст. замони ҷанги аввали ҷаҳонӣ ӯро ба хотири чашмҳои заифаш ба аскарӣ нагирифтанд. аммо ҳангоми 19 сол доштанаш ба салиби сурх пайваст ва соли 1918 дар Итолиё маҷрӯҳ шуд. соли 1952 дар маҷаллаи Life ӯ яке аз қиссаҳои худро ба дасти чоп медиҳад ки хеле маъруфият пайдо карда серхонанда мешавад ва соли 1954 барои ин қиссаи эҷод кардааш сазовори ҷоизаи адабии Нобел мегардад ва ба ин қиссаи ӯ филмофарони зиёде рӯй оварда филмҳои ҷаззоб офариданд. аниқтараш ин қиссаи машҳур Пирамард ва баҳр буд. соли 1961 ки аз афсурдагии рӯҳӣ азият мекашид, дар манзилаш дар иёлати Айдаҳои Амрико бо туфанги шикорӣ худро кушт. муаллифи қиссаи машҳури Пирамард ва баҳр ки аст? бубинем, яке аз қиссаҳои хеле маъруф аст аз талоши пирамарде бо як моҳӣ, аз ин аниқтараш як сайди бисёр ба қавли бобарори ӯ қисса мекунад. ба назари ман Эрнест Ҳемингуэй.
Эрнест Хемингуэй, мо ба ифтихорашон каф мекунем. дар нуҷуми қадим маҷмӯае аз ҷадвалҳо ки мақодири камиятҳое ки барои таъини мавзеъҳо сайёраҳо ба кор мерафт. калима аз 3 ҳарф иборат аст. яъне ҷадвали нуҷумиро боз чӣ мегуфтанд? ва албатта дар таърихномаҳо олимони тоҷик низ дар тартиб додани ҳамин гуна ҷадвалҳо хеле саҳим буданд ва вақте ки онҳо ҷадвалҳоро тартиб медоданд ба номи ин ё он подшоҳ мегузоштанд. масалан умари хайём вақте календари бурҷҳоро тартиб дод ва онро ба номи маликшоҳи салҷуқӣ номгузорӣ кард. ҳамин ҷадвалҳоро чӣ мегӯянд? зич. зич гуфтанд инҷо ва мо ба ифтихорашон каф мекунем. бале, ин калимаи зич буд. ҳамин тавр дӯстони иззатманд мо дар миёни иштирокдоронамон беш аз 7 савол пешниҳод гардонидем ва ҳамаи онҳо хеле дар ин минбар фаъол буданд ва 3 нафаре ки албатта нисбати ҳамтоён ба 2 саволи посухи дуруст пешниҳод гардониданд мо интихоб намудем. ба дигарҳо мегӯем дил озурда нашавед, ин бозӣ аст, шакли шоу барномаи зеҳнии мизони хирад ҳамин аст. яъне бояд аз миёни 7 нафар мо танҳо 3 нафарро интихоб кунем дар даври аввал. фикр мекунам ки шумо роҳ афтода нестед, зеро мавсими 5-уми шоу барномаи зеҳнии мизони хирад ҳамакнун оғоз шудааст ва шумо боз ҳам талош мекунед дар барномаҳои баъдӣ то биёед дар ин минбар боз ҳам чун бозии имрӯза як бозии хубу ҷолиб манзури бинандаҳо гардонед. барои омаданҳоятон изҳори сипос ва акнун метавонед барномаи моро бо сарбаландӣ тарк кунед. хушомадед. тамошобинони иззатманд, шумо идомаи шоу барномаи зеҳнии мизони хиратро пайгирӣ доред ва ҳамин тавр мо қарор дорем дар бахши дуюми барномаамон, яъне аз миёни 7 иштирокдор мо аллакай 3 танро интихоб намудем ва то он ки мо бо бачаҳо шиносоии кӯтоҳ дошта бошем, месазад саволи аввали бозӣ бо бинандаҳоро инҷо манзур гардонем. чун дар кишварамон фасли дай ҳукмфармо аст, бинобар ин саволи аввали мо вобастагӣ ба фасли зимистон дорад. хунукии сахт калима аз 8 ҳарф иборат аст. сармои шиддатнокро чӣ мегӯянд? калима гуфтем аз 8 ҳарф иборат аст. нафароне ки аввалин мешаванд ва ҷавоби саволро тавассути паёмак ба мо равон мекунанд, онҳоро тӯҳфа интизор аст. акнун биёед шиносоиро оғоз мекунем. марҳамат, худро шинос кунед. ман шодиё шукрулло, донишҷӯи курси сеюми факултаи таърих ва ҳуқуқи донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ҳастам. беҳтарин, шукрулло. яъне чӣ гуна буд интихоб кардани бахши ҳуқуқ? яъне шумо аз аввал мехостед ки дар оянда ҳамчун ба ҳайси омӯзгори фани таърих бошед ё ин ки ҳамчун таърихшинос фаъолият баред? ман аз хурдӣ мехостам яъне дар оянда ҳамин таърихро интихоб кунам ва як таърихшинос буда кор кунам. беҳтарин. фикр мекунам яъне шумо бо такя ба асолати таърихӣ ин касбро интихоб намудед, яъне касе ки гузаштаи худро, касе ки таърихи худро намедонад, ояндаро сохта наметавонад. бале, барои шумо муваффақият мехоҳем дар шоу барномаи зеҳнии мизони хирад. шукрулло. ва бо иштирокдори дигар шинос мешавем. марҳамат. ман соҳибова манижа, донишҷӯи бахши сеюми ҳамин факултаи таърих ва ҳуқуқи донишгоҳи давлатии омӯзгорӣ мебошам ва ҳамин ихтисоси муносибатҳои байналмилалиро бо хости худам интихоб кардам ва ҳамчун донишҷӯи беҳтарин таҳсил мекунам. яъне дар озмунҳо иштирок мекунед, дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, фуруғи субҳи доноӣ, фуруғи маърифат ва ғайра? иштирок накардам ҳоло. чунин ҳаст дар нақшаҳо. барои шумо муваффақият мехоҳем манижа ва бо иштирокдори сеюм шинос мешавем. исрофилов оятулло ҳастам, донишҷӯи донишгоҳи миллии тоҷикистон. бале, оятулло, шумо дар кадом бахш таҳсил мекунед? дар бахши журналистика, дар бахши ихтисоси журналистӣ таҳсил карда истодам. яъне шумо дар оянда касби рӯзноманигориро ихтиёр мекунед ва айни замон талошҳо чӣ гуна аст ҷиҳати ноил шудан ба муваффақиятҳои навин дар касби интихоб карда? бале, ман шумо менависед, умуман эҷодҳо чӣ гуна аст? эҷодҳо дар айн ҳол хуб аст, ба ҳадди олӣ набошад ҳам хуб рафта истодааст. ҳоло бо телевизионам ҳамкорӣ дорам ва карда истодам.
дар оянда мехоҳам рӯзноманигори ҳамин ҷумҳурӣ бошам, рӯзноманигори телевизион бошаму кор кунам. бале, барои ҳар се шумо мо дар даври дуюми шоу барномаи зеҳнии мизони хират барои муваффақият мехоҳем, ҳам ба Оятулло, ҳам ба Манижабону ва ҳам ба Шукрулло. фикр мекунам ки акнун шумо як рақобати ҷиддиро дар ҳамин минбар манзури бинандаҳо мегардонед ва ёдовар мешем ки дар ин ҷо ду иштирокдори барномаи мо аз Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ҳастанд ва як иштирокдори мо аз Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. ва акнун саволи аввалро мо аз ки оғоз кунем? Аз Шукрулло, аз Манижабону ё аз Оятулло? Кӣ мехоҳад иштирокдори аввал бошад? аз ман оғоз кунед. пас мо саволи аввалро пешниҳод мекунем ба Манижа, чун шумо дар бахши таърих таҳсил мекунед. бинобар ин мо саволи аввалро бевосита аз фани таърих оғоз мекунем. сулолаи маъруфи тоҷикӣ номи давлат дар хуросони бузург байни Афғонистон ва Эрони имрӯза ки солҳои 873-900 ҳукмронӣ карданд. яъне ин давлат баъд аз заволи тоҳириён соли 873 ба сари қудрат омадааст. калима аз нуҳ ҳарф иборат аст. асосгузори ин давлат ки ба касби мисгарӣ машғул буд, яъне Яъқуб ибни Лайс, маъруфияти ин давлат низ бо ҳамин шуғли сарсулолаи он вобастагӣ дошт. пойтахти он Заранҷ, Нишопур будааст. ишора мешавад ки ин хонадон 27 сол ҳукмронӣ карданд. ин кадом сулола ё давлат будааст? сулолаи сафориён. сафориён. Яъне мо гуфтем баъд аз заволи тоҳириён соли 873 ҳукмронӣ карданд ин хонадон, ин сулола. сулолаи сафориён аз номи падари ҳамон Яъқуб ибни Лайс ки сафор буд, аз номи ҳамон гирифта шудааст. яъне сафор ба маъни мисгар. Аҳа. ин ҷавоб ягона аст. аз вақт кор намегирем. пас мо ба ҷуръаташон каф мекунем. воқеан ин калимаи сафориён буд. саволи навбатӣ пешниҳод мегардад ба иштирокдори дигари барномаи мо ба Шукрулло. шоҳест аз сулолаи Кайёниён. мувофиқи шоҳномаи Фирдавсӣ ба ҷои бобои худ Кайковус ҳангоми зинда будан вай ба тахти подшоҳӣ соҳиб гардид. калима аз нӯ ҳарф иборат аст. дар авасто ҳамчун шоҳу паҳлавони номдоре ёд карда мешавад. мувофиқи ривоятҳо Намиранда ва Ҷовид буд. бо чанде аз паҳлавонони Эрон ба кӯҳе равона гардид ва дар он ҷо ба ғоре даромада беному нишон нопадид шуд. паҳлавононе ки бо ӯ ҳамроҳ буданд, рӯзи дуюм пас аз ин воқеа зери барф монданд. яъне ин нафар фарзанди Сиёвуш ва Фарангис буд. ӯ чӣ ном дошт? мувофиқи ривоятҳо Намиранда ва Ҷовид. Кайхусрав. Кайхусрав. ин шеъра Кайхусрав буд? бале, Кайхусрав. ҷавоб ягона аст. тағйир намедиҳем. Не, ягона. пас мо ба ҷуръаташон каф мекунем. ҳамагӣ бале, воқеан ҳамин калимаи Кайхусрав буд. бале. саволи дигар акнун пешниҳод мегардад ба иштирокдори сеюми барномаи мо ба Оятулло. ҳайвоноти сутунмуҳрадоре ки ҳам дар об ва ҳам дар хушкӣ зиндагӣ мекунанд. обхокӣ. калима аз 7 ҳарф иборат аст. навъи ҳавопаймо, танк ва баъзе мошинҳо ки ҳам дар хушкӣ ва ҳам дар об ҳаракат карда метавонанд. аз вақт кор мегирем. 10 сония вақт шумо дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. ҷавоб ҳаст? варианте дорем? бале, ба фикри ман ин чиз амфибия аст. амфибия? бале, хеле аҷоиб. қабул кунем? бале, мутмаинам. яъне шумо бо такя ба мошинҳои зериёбӣ ин калимаро гуфтед? амфибия. бале, мошине ки ҳам дар ҳавоӣ аст, ҳам дар обӣ аст, амфибия аст. яъне ҳам дар хушкӣ ҳаракат мекунад, ҳам дар зери об. бале, чунин аст.
پس ما با جرأتشان کف میکنیم. واقعا این کلمه امفیبیا بود. بله. و اکنون ما باز برمیگردیم به اشتراکداری اولی برنامه‌مون با منیژه بونو و سوالی دوم پیشنهاد میگردد. عالمی برجسته انگلیس یکی از اساسگزاران نظریه میدان الکترومگنیتی کلمه از 7 حرف عبارت است. او قانون‌های الکتروشیمیایی را کشف کرده، از زمره همان‌های بود که موج‌های الکترومگنیتی را پیشگویی کرد. مدل اولین موتور الکتریکی را به وجود آورد. بازیافت‌های دیگری او اولین ترانسفورماتور، قانون‌های الکترولیز، تأثیر میدان مگنیتی بر روشنایی، دیامگنتیسم میباشد. او که اساسگزار تعلیمات درباره میدان الکترومگنیتی است. بعد او از جانب ماکسول این مفهوم به طور متماتیکی به رسمیت درآورده و تهیه کرده شد. یعنی اساسگزار نظریه میدان الکترومگنیتی و فکرم فارادی. فارادی. یعنی شما اینجا مایکل فارادی رو اشاره میکنید. اساسگزاری گفتیم نظریه موج‌های الکترومگنیتی یعنی مایکل فارادی است. از وقت کار میگیریم یا نه؟ دو اشتراک داریم ما. شما جواب دارید؟ جواب نیست. یعنی دو جواب پسر ما واریانت های ندارند. چیکار کنیم؟ ما دیگر باره به جرأت منیژه بونو کف میکنیم، چون که این کلمه واقعا هم فارادی بود، یعنی مایکل فارادی. سوالی دیگر اکنون پیشنهاد میگردد. ریخترش سوال از فن تاریخ با اشتراکدار دیگری برنامه ما با شکرالله پیشنهاد میگردد. شاهنشاه پارس که در زمان هخامنشیان بیش از 7 ماه حکمرانی کرده است، کلمه از 6 حرف عبارت است، در کتیبه بیستونی دارای یک موقع از ماد ذکر شده است. او از لشکرکشی کمبوجیه در مصر استفاده برده در اکباتانه دست به آشوب زد و حاکمیت را غصب نمود. کمبوجیه برای سرکوب ساختن آشوب او راهی پارس را پیش گرفت، ولی در راه فوتید. در فرصت مناسب او با پشتیبانی مردم پارس ماد و بابل تخت و تاج سلاله هخامنشی ها را صاحب شد و برای قانونی گردانیدن حکومتش خود را بردیه پسر کوروش و برادر کمبوجیه اعلان کرده دختر کلانی کوروش کبیر آتوسا را به همسری پذیرفت و نسبش را به سلاله حکمران پیوست. بعد تعقیب و شکست دادن رقیبان 3 سال مردم را از پرداخت انداز آزاد کرده به خدمت سپاه جلب شدن جوانان را منع کرد. بعد از سرکوب سازی آشوب او سال 522 تا میلاد تخت شاهی به دارایی یک رسید. بردیه باشد. او کی بود؟ بردیه. ما گفتیم اینجا بردیه، یعنی او خود را همچون بردیه اعلان کرده بود. پسری کوروش اعلان کرد. ده ثانیه وقت شما در اختیار دارید. وقت رفت. وقت به انجام رسید. جواب داریم؟ نه متاسفانه. جواب نیست. جواب ندارند اینجا. شکرالله. منیژه بونو و آیت الله شما جواب دارید؟ واریانتی هست؟ نه. نداریم. آیت الله شما نیز ندارید. متاسفانه این کلمه گاوموت بود. فهمیده بودید همین چهره رو، همین نفر رو؟ نفهمیده بودیم. سوال دوم اکنون پیشنهاد می‌گردد به اشتراکدار سومی برنامه ما با آیت الله. یکی از شخصیت‌های شاهنامه نام او به معنی دختری سیمرغ یاد می‌شود که همسر مهراب کابلی و مادری رودابه است. کلمه از 7 حرف عبارت است. در شاهنامه فردوسی او را زنی زیبا و صاحب عقل معرفی می‌کند.
вақте аз ишқи рудоба ва зол огоҳ мегардад, дар аввал хашмгин шуда иддао мекунад ки сом яъне падари зол ва манучеҳр шоҳи он замон яъне шоҳи эрон издивоҷи онҳоро напазируфтаанд ва аз ин рӯ кобулро хароб мекунанд. ва меҳроб аз авлоди заҳок буд, аммо вақте ки зол тавонист сом ва манучеҳрро бовар кунонад, ӯ ва шавҳараш низ издивоҷи рудоба ва золро дастгирӣ карданд. яъне вай бибии рустам буд. номи ӯ ба маънии духтари симурғ, яъне яке аз паррандаҳои бисёр ҳам маъруф дар шоҳнома ёд мешудааст, ки ҳамсари меҳроби кобулӣ ва модари рудоба будааст. тахмина бошад. Тахмина. таҳмина. таҳмина модари суҳроб набуд? ҳамсари рустам набуд? мо гуфтем ӯ бибии рустам аст. хуб, дигар иштирокдорони мо ҷавоб доред? рухшона бошад. рухшона. маниҷод шумо чӣ мегӯед? ҷавоб надорам. оятулло варианти дигаре ба хотир наомад? Не, ягон варианти дигар ба хотир наомад. Шояд ҳамин бошад. шояд таҳмина бошад. ҳамин хел? Бале. мутаассифона ин на рухшона, на таҳмина, балки синдуқ буд. ҳеҷ гап не? ва акнун саволҳои сеюм пешниҳод мегардад ба иштирокдорони мо. ва мо боз ҳам саволро аз манижабон оғоз мекунем. ченаки вазн баробари 400 грамм чизе ки ба кор намеояд, бекора калима аз 5 ҳарф иборат аст. онро чӣ мегуфтанд? савол фаҳмо аст манижабоно? аз вақт кор мегирем? бале. 10 сония вақт шумо дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. мутаассифона ҷавоб надорам. ҷавоб нест. оятулло ва шукрулло, шумо низ ҷавоб надоред. дар баъзи адабиётҳо ба маънои мисқол ҳам мебиёд. шояд чунин бошад, аммо мушаххасан гуфта наметавонам. шояд мисқол бошад. мисқол гуфтем калима аз 5 ҳарф иборат аст. мутаассифона ин калимаи қадоқ буд. нафаҳмида будед? не. ҳеҷ гап не. акнун фикр мекунам ки ин калимаро шумо дар хотир нигоҳ медоред. саволи дигар пешниҳод мегардад ба иштирокдори дуюми барномаи мо, ба шукрулло. паррандаи хурди синасурх ба калонии гунҷишк ва ду тарзи баён дорад. калима аз 5 ҳарф иборат аст. як паррандае будааст ки аз гунҷишк калонтар будааст ва синаи сурх доштааст. онро чӣ мегӯянд? бубинед, агар дар абиёти бисёре аз адибонамон, дар бисёре аз қиссаҳо, асарҳои тамсилӣ истифода мешавад, ҳамин калима меояд, ёд мегардад. онро чӣ мегӯем? 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. ҷавоб дорем? мутаассифона ҷавоб надорам. манижа ва оятулло, шумо ҷавобе доред? не. ҷавоб надорем. ҷумла сайди ин ҷаҳоне меписар, мо чу сава марг ба сони заған. мутаассифона ба хотир наомад. ҳеҷ гап не. ва акнун саволи сеюм пешниҳод мегардад ба иштирокдори сеюми барномаи мо, ба оятулло. яке аз маъруфтарин асарҳои насри ривоятӣ ки бо услуби ҳикоятан дар ҳикоя таълиф шуда, таърихи хеле қадима дорад. қадимтарин нусхаи ин асар ба замони ашкониён, яъне солҳои 250 то милод ва 224 милодӣ тааллуқ дорад. калима аз 10 ҳарф иборат аст.
اولین تحریر اثری مذکور به قلم استاد رودکی منسوب است. حکایه این اثر از نقل پادشاه عادل و دانای با نام کوردیس در سرزمین هند آغاز می‌گردد که سالها بی فرزند بود و در سن پیرانسالی فرزنددار گردیده بعدتر تربیه آن را به ذمه حکیم می‌دهد که با نام او این اثر معروفیت دارد. چند حرف بودن شما گفتید؟ کلمه گفتم از 10 حرف عبارت است. کلیله و یعنی دقت بدهید این اثر بوده است که با اصول حکایت در حکایت انشا شده است و ببینیم محتوای اثر از سرنوشت پادشاه با نام کوردیس در سرزمین هند آغاز می‌گردد که او فرزند نداشت. سالها درد بی فرزندی می‌کشید و در سن پیرانسالی وقتی فرزنددار می‌گردد، یعنی پسر وقتی به دنیا می‌آید، او را به تربیه حکیم می‌دهد. این اثر معروف چی نام دارد؟ از وقت کار می‌گیریم آیت الله. 10 ثانیه وقت در اختیار دارید. وقت رفت. وقت به انجام رسید. جواب داریم؟ کلیله و دیمنه. کلیله و دیمنه. بله. ما اینجا گفتیم اولین تحریر آن توسط استاد ابو عبدالله رودکی صورت گرفت. یعنی این کلیله و دیمنه بود. ولی اصلا در زبان هندی بود. به زبان هندی بود. استاد تحریر میکنن به زبان تاجیکی برگردان میکنن اصلا. اگر شما فیلمی ابو عبدالله رودکی رو یعنی قسمت شوی رو دیده باشید، در قسمت انجامی وقتی رودکی اثرهایش را نامبر میکند، همین نام همین اثر رو ریز میگیرد در آنجا. ممکن همین باشد. همین باشد. اکنون به دو اشتراکدار ما مراجعت میکنیم، به شکرالله و منیژه بانو. شما جواب واریانت دارید؟ سینبادنامه. سینبادنامه. آخیر ما با افتخاری منیژه بانو تفریح داریم. آخیر همین کلمه سینبادنامه بود و این حکیم که به واسطه کوردیس فرزند خود را به تربیه او میدهد سینباد حکیم بود و پس آن چون کنیزکی که با او عاشق بود با او تهمت میزند و همین طور قصه اندر قصه اثر مذکور ادامه می‌یابد. همین طور دوستان عزتمند دوره دوم شو برنامه اینتלקتوالی میزان خیرات به انجام رسید. ما در حلقه 3 اشتراکدار فعالمان 3 سوالی پیشنهاد گردانیدیم و منیژه بانو با برتری زیاد یعنی پاسخ گردانیدن به 3 سوال اشتراکدار یگانه دوره نهایی شو برنامه اینتלקتوالی میزان خیرات انتخاب شدن. هم با آیت الله و هم با شکرالله اظهار سپاس میکنیم جهت اشتراک فعالانه در شو برنامه ذهنی میزان خیرات و از جانب ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه به 2 اشتراکدار امروزه برنامه ما سپاسنامه ها، مدال های افتخاری یعنی زینه های دوم و سوم و با دستگیری مؤسسه دولتی پژوهشگاه علمی تحقیقاتی فرهنگ و اطلاعات به شما کتاب هایی که فراگیر مسئله های فرهنگی هستند از جمله کتاب معروف فرهنگ و جامعه، همزمان کتاب صدا جشن گرمی و نور به شما تقدیم می‌گردد و فکر می‌کنیم که شما این کتاب‌ها را با شوق به اندازه مطالعه می‌کنید. آیت الله و شکرالله فکر می‌کنم شما از بازی امروزه یک تجربه برای خود گرفتید و راه افتاده هم نیستید، چون که امروز یک بانو انیخترش منیژه بانو با برتری زیاد یعنی به دوره سوم برنامه رو خط گرفت. اشتراک شما نیز خیلی خوب و جالب بود، ولی چی کنیم که یک نفر باید به دوره نهایی رو خط میگرفت. و اکنون من میخواستم تاثیراتتان رو از بازی از چگونه جریان گرفتن بازی امروزه میگفتید. مرحمت. یعنی بازی امروزه ما با فکر شما در حلقه دانشجویان دانشگاه های گوناگون چی طور صورت گرفت؟ مرحمت. شکرالله. اولا مینتداری خود را به سرپرستان همین برنامه میرسونیم که برای ما جوانان چنین برنامه‌های ذهنی را یعنی راه اندازی میکنند و ما با واسطه این برنامه‌ها دانش خود را یعنی سرخل میدهیم و چیزی را که نمیدونیم
یعنی از این می‌آموزیم و البته آزمون است، باید یک از غالب شود. ما راه افتاده نیستیم و در آینده کوشش میکنیم باز بیاد اشتراک کنیم. بله حتما. آیت الله چی میگویند؟ مرحمت. ما از این برنامه بسیار برداشت زیاده گرفتیم و علم خود رو، دانش خود رو باز هم سایقل دادیم، رواج دادیم و چیزهایی که نمیدونستیم و فهمیدیم و چیزهایی که میفهمیدیم از خاطر برآمده بود باز هم مستحکمتر کردیم و ما هم از این برنامه بسیار خوشحالیم و با خوشنودی از این برنامه با این درجه ها رسیدیم و گذشتیم. برای شما هم بسیار سپاس چون امروز آمدید با اشتراکتان برنامه ما را رنگین کردید. فکر میکنم که این اشتراک اولین و آخرین نخواهد بود و شما باز هم در برنامه‌های بعدی با دایره وسیع دوستانتان چون بازی امروزه میآید و یک بازی خوب و جالب ارزنده منظور بیننده ها میکنید. برای آمدن هایتان بار دیگر اظهار سپاس و اکنون میتوانید برنامه ما را ترک کنید. خوش آمدید. тамошобинони иззатманд шумо идомаи шоу барномаи интеллектуалии мизони хиратро пайгирӣ доред ва ҳамин тавр мо қарор дорем дар бахши ниҳоии барнома ва то он ки 4 саволро ба манижа пешниҳод кунем. саволи дигари бозӣ бо бинандаҳоро инҷо манзур мекунем. савол чунин аст: қалъабон дижбон маъмури муҳофизаи қалъа калима аз 6 ҳарф иборат аст. миршаб раиси нозироти тартибот дар аморати бухоро. нафароне ки аввалин мешаванд ва ҷавоби саволро тавассути паёмак ба мо равон мекунанд онҳоро тӯҳфа интизор аст. хуб манижабону агар шумо омода бошед пас мо фақат 4 савол акнун дар бахши ниҳоӣ барои шумо пешниҳод мекунем ва дар сурати посух гардонидан ба 4 саволи барномаи мо шумо дар баробари ба даст овардани диплом, ҳамзамон медали ҷои аввал, инчунин китобҳои хонданӣ, ҳамзамон ҷоми барномаи мизони хиратро дар мавсими навин ба даст меоред. барои шумо барор муваффақият ва саволи аввал чунин аст: механик, ихтироъкор, соҳибкор ва ҳатто актёри америкоӣ ки дар соли 1851 дар асоси таҳаввулоти мавҷуда лоиҳаи мукаммалтарини худро ба вуҷуд оварда ба мошини дарздӯзӣ умри дубора бахшида онро ба саноати азим табдил дод. калима аз 6 ҳарф иборат аст. яъне яке аз нафароне будааст ки бевосита ба мошинаи дарздӯзӣ. умуман шумо дарздӯзӣ мекунед ба фикрам? бале. яъне ин саволе аст ки албатта ба бонувон наздикӣ дорад. аз мошинаҳои дӯзандагӣ истифода мебаред. яъне нафаре будааст ки дар зиндагии бонувон як таҳаввулоти бисёр бузургеро ба миён овард ва ӯ кори бисёре аз бонувонро фикр мекунам дар тамоми сайёра осон намуд. яъне мошинаи дӯзандагиро сохт, мукаммал кард ҳамин лоиҳаро. яъне яке аз созандагони мошинаи дарздӯзӣ дар ҳаёти инсоният ки беҳтарин тӯҳфа дар рӯзгори соҳибхоназанҳо дар садаи 20 эътироф мешуд. кӯшишҳо барои сохтани мошинаи дӯзандагӣ муддати тӯлонӣ анҷом шуда буд ва ҳарчанд аввалин патенти ихтироъ дар Англия ба даст оварда шуда буд, аммо маҳз бо талошҳои яке аз чеҳраҳои маъруфи Америко, аниқтараш ҳамин нафаре ки бевосита ба мукаммал кардани мошинаи дӯзандагӣ даст зада буд, дар давоми 10 рӯз идеяи сохтани мошинаи дӯзандагӣ комил шуд ва ин ихтирои нодир дар ҳаёти инсоният яке аз падидаҳои бузург маҳсуб меёфт. дар соли 1870 миқдори мошинаҳои истеҳсолшуда 127 000, дар соли 1875 зиёда аз 200 000ро дар бар мегирифт. ихтироъкори он минбаъд аз лиҳози даромади зиёд нархи як мошинаи дӯзандагиро аз $100 арзонтар намуд ва онро барои ҳар як оила дастрас гардонид. баъзан дар мошинаҳои дӯзандагӣ номи ҳамин нафар ҳаст. ӯ кӣ буд? яъне маҳз бо талошҳои ӯ имрӯз бубинем ки чӣ қадар мошинаҳои дӯзандагӣ бо технологияи нав истеҳсол мешавад, сохта мешавад, аммо ӯ аввалин шуда ба чунин як кори бузурге даст зада буд. дар давоми 10 рӯз ҳамин идеяро комил кард. Ямата. қабул кунем? қабул кунед. аз вақт кор намегирем? Не.
мутаассифона ин калима ямата не балки зингер буд. шумо дида будед мошинаҳои дузандагиро бо номи зингер? Не. надидед? Не. рафиқ, шарик, ҳамдам, ҳамроҳ, ҳамнишину ҳамроз калима аз 5 ҳарф иборат аст. ҳамто монанд, назир, мисл номи рӯзномаи кӯдакона. 10 сония вақт шумо дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. ҷавоб дорем? шояд пайрав бошад. пайрав. ин ҷавоб ягона аст. бале. тавонгар буд ҳар киро оз нест, хунукон касе козаш анбоз нест гуфтааст фирдавсӣ. ин калимаи анбоз буд. ҳамнишин, ҳамроз, шарик, ҳамдам, ҳамто, монанд, назир, мисл номи рӯзномаи кӯдакона анбоз будааст. ҳеҷгаме саволи навбатӣ. ҷаннат, фирдавс лақаби шаҳри бағдод калима аз 10 ҳарф иборат аст. онро чӣ мегуфтанд? агар бубинем дар таърихномаҳо масалан шаҳри бағдод ба худ як лақаби бисёр маъруф дошт. азбас дар он ҷо бисёре аз марказҳои илмӣ буд. дар он ҷо бисёр мардум барои таҳсил мерафтанд. мутаассифона ҷавоб надорам. мутаассифона ҷавоб нест. дар айши нақд кӯш ки чун обхӯр намонд, одам биҳишти равзаи доруссаломро. ин калимаи доруссалом будааст. лақаби шаҳри бағдод доруссалом буд. саволи охирин. гурӯҳе аз мардуми пиёда ё савора ки бо ҳам ба сафар мераванд. корвон калима аз 6 ҳарф иборат аст. гурӯҳе аз мардуми пиёда ё савора будааст ки бо ҳам ба сафар мераванд. онро чӣ мегӯянд? ва ҳатто бо ҳамин калима умари хайём як рубоӣ хеле маъруф доранд. онро ташбеҳ ба умри инсон мекунад ки зуд мегузарад. қофила. қофила. яъне ҷавоб он қофила. рубои маъруфи умари хайём чи аст? намедонам. ин қофилаи умр аҷаб мегузарад. дарёб даме ки бо тараб мегузарад. соқии ғами фардои қиёмат чӣ хӯрид? дарде қадаи ибодати шаб мегузарад. воқеан мо ба ифтихорашон каф мекунем. табрик мекунем манижабонуро ки аз даври аввал то ба зинаи охир як иштирокдори хеле фаъоли барномаи мо буданд ва тавонистанд дар баробари 6 нафар як рақиби хеле ҳам арзанда бошанд. барои иштироки фаъолона ба шумо изҳори сипос мекунем манижабонов ва аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе ба шумо диплом, медали ифтихорӣ яъне зинаи аввал ва бо дастгирии муассисаи давлатии пажӯҳишгоҳи илмии тадқиқоти фарҳанг ва иттилоот ба шумо китобҳои хонданӣ тақдим мегардад. хусусан яке аз китобҳое ки мавзӯъҳои гуногуни фаъолияти рӯзноманигоронро дар бар мегирад тақдим мешавад ва фикр мекунам ки шумо ин китобро мехонед бо шавқи беандоза, зеро китоби мазкур барои пешрафти зеҳни шумо, ҷаҳонбинии шумо ҳамвора мусоидат хоҳад кард. хуб манижабону, ҳамин тавр омадед ба шоу барномаи зеҳнии мизони хират ва акнун зинаи аввалро соҳиб шудед ва яке аз ғолибони мутлақи барномаи мо интихоб гардидед. ман мехостам акнун аз таассуротатон, аз иштирокатон дар ин барнома мегуфтед ва умуман аз он 6 ҷавони дигари болаёқате ки дар баробари шумо ба ин барнома омаданд, вале мутаассифона ба ин зинаҳо нарасиданд ва танҳо шумо ба воситаи дониш, маҳорат ва кунҷковию лаёқататон то ба ин зина расидед. чӣ гуфтанӣ доред нисбати ҷараёни бозии имрӯза? маромад. ман аввал хеле хушҳолам ки дар ин барнома иштирок кардам ва соҳиби ҷои аввал шудам ва ба ҳамин одамоне ки ҳамин барномаро ташкил карданд миннатдории худро мерасонам. баъзе саволҳое буданд ки ман бори аввал шунавида мушкил буданд, оне ки хай кӯшиш кардем ба ҳамин ҷои аввал расидем. бале,
ва фикр мекунам ки шумо боз дар мавсими панҷум бо доираи васеи дӯстонатон меоед ва иштирок мекунед. ҳатман. барои шумо боз ҳам муваффақиятҳо таманно дорем дар касби илм ва фикр мекунем ки шумо ҳамчун як ҷавони пешоҳанги мо барои пешрафти тоҷикистони маҳбуб аз ҳарвақта дида талош мекунед ва дар касби илм муваффақияти беназирро ноил мегардед. бори дигар хуш омадед. раҳмат, ташаккур. ва дӯстони иззатманд, акнун мо оҳиста оҳиста мерасем ба анҷоми шоу барномаи зеҳнии мизони хират ва чун ҳамеша саволи охирини бо бинандаҳо манзур мегардад. савол чунин аст: номи сарвари шӯриши зидди арабҳо, зидди умавиҳо калима аз 9 ҳарф иборат аст. дар натиҷаи ин шӯриш умавиҳо аз сари қудрат дур карда шуда аббосиҳо ба сари тахт меоянд. таваллуд ва вафоти ин шӯришгар 727-755 мебошад. боз ҳам ёдовар мешавем нафароне ки аввалин мешаванд ва ҷавоби саволро тавассути паёмак ба мо равон мекунанд, онҳоро тӯҳфа интизор аст. то наздиктарин дидор, барои якояки шумо сиҳатмандӣ дар рӯзгорро таманно дорем. хайр.